салому алайкум дӯстон, хонаи навбатии мо дар поёни гипразем, маҳаллаи Пахтакор, ноҳияи Фирдавсӣ. Шурӯъ мекунем. Аз дар даромада масоҳати ҳавлӣ дар инҷо ҳоҷатхона қарор дорад. Дар берун дар инҷо об ҳаст. шурӯъ мекунем ба хона. таъмири хуб аст. аз дасти чап меҳмонхона. масоҳати ин хона 6x3 таъмир карда шудааст. боло натяжной. аз инҷо дари аввал ҳамом, ҳамаш кафел кардаӣ шуда. чизе ки дар видео мебине ҳамиқа чиз смеситель ёки раковни, ванна ёки термокс дар инҷо дохил нест ва муомила карда мешавад. бо хоҳиши худатон. инҷо кухни. труба, сими об, трубаи об ҳамаш дуруст карда мондагӣ. ва ҳаракат мекунем ба дуюм ошёна. аз дуюм ошёна дуто ҳуҷраи дигар. аз дасти рост ҳуҷра барои метоне ки спальник не, метоне ки детский комната не. ва ҳуҷраи оянда спальни ёки меҳмонхона ёки ҳуҷраи худатон. масоҳати ин ҳуҷра 6x3. ҳамаи ҳуҷраҳо таъмир кардагӣ шудааст. аз инҷо балкон. як балкончаи хурдакак. аз боло метавоне ки ҳавлитонро тамошо кунем. дар назорати кӯдако бошем. ва ҳаракат мекунем ба берун. илова бар ин тагхона ҳам ҳаст, яъне подвал. масоҳати подвал 6x3. ихтиёр дар шумо. иҷа метавоне ки хона чакне ёки подвал борин истифода баред. ва як чизи дигар дар инҷо як метри холӣ. дар инҷо метавоне ки шумо дедон истифода баред ёки дег ёки ягон чизи дигатона истифода баред. стул монед. инҷа ҳам салқин. дуто тиреза дорад подвал.
ва дар инҷо ҳоҷатхона. ҳамаи маълумоти пурра дар зери видео гузошта мешавад. ба ҳама хайр. Худоҳофиз.